Ба магазини Realfon и поток фақат потоки Samsung омадагиянд. Samsung-ои A15, A25, A35, A55 ҳастанд. Тамоми намуди цветош омадагиай. Телефонои Samsung-ои A15 4 ба 128 г мешаванд, 6 ба 128 г мешаванд ва 8 ба 156 г мешаванд. Телефонои A25 боша 6 ба 128 ва 8 ба 156 мешаванд. Так, Samsung-ои A55 боша A55 8 ба 156 ва памяти 8 ба 128 мешавад. Телефонои Samsung A55 сразу мегум дуруни обда бемалол кор мекунанд. 100% гарантияш катай, официальни гарантия 1 сол ва Samsung-ои A15 боша 12,500 рубл сар мешаванд то 17,000 рубла. Samsung-ои A25 17,500 рубл сар мешаванд то 18,500 рубла мешаванд. Samsung-ои A55 боша памяти 8 ба 128 31,000 рубл, 8 ба 156 боша 35,000 рубл мешаванд. Телефон дар наличии чӣ ҳастанд? Кадом як телефон дар Курай, доставка дуруни Москва, доставка дигар шаҳрҳои Россия через почта Россия равон мекунем ва доставка ба ҳама шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ҳам ҳастай. Рақамҳо дар болои экран барои закази телефон. Чӣ хеле гуфтем, доставка ба ҳама ҷои Россияра ҳастай. Ҳамаи магазин ҳамаи 54 просто яруши сигарондаге ман найдам. Samsung-ои A54 яҷа A54 ам даст. И телефон чем ай телефони A55 да стари модел ай мисол усул буромадагиай A54 телефоно ай 28,000 рубл сар мешаванд то 32,000 рубла. И памяти 8 ба 156. И телефонан дуруни обда 100% 1 сол гарантияш кати бе ягон проблема дуруни обда кор мекунад. Рақамҳо дар болои экран барои закази телефон. Ҳамаи моделҳои телефон дар магазини Realfon.